ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. калонкаи фурӯшӣ ҳастед дӯстони азиз. қарордор дар шаҳри Душанбе, хулоса доставка ба шаҳри Душанберо мекунад. як тайп бардоро срочно фурӯхтан дар край, як микрофон дорад, ду тайдига зарядник дорад бародаро. нақша 3000 сомон мегӯяд. боз касоне ки агар аз номи канали мо арзон теҷа гап занад, боз иншоалло ки арзони хуб ҳам мешавад. марват касоне дӯстони хадр ани бошад, дар номерҳои 06971 занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари калонкаро аз худи сиёбаш дастрас кунед. бародаро, ина чормаи фурӯшӣ дар шаҳри Роғон. инака неҷаш кандаш я тай хок шидагай ғавсиш як боло. инака касе мегира марама иҷашта қуша барои тавақ мегирӣ, аловӣ мегирӣ, барои мебел мегирӣ. ина марама дӯстони азиз, мегузарем ба сеюми эълони имрӯза. сеюм хонаи фурӯшии мо дӯстони азиз қарордор дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Нурулло Убайдулло. хона дорои 4 ҳуҷрага мебошад. калидораш 9 метр ба 9 дохили хона ҳастай. ҳоҷатхона дар беруни хона, гирди хона маҳкам дарвоза дорад. ҳавлию бетонпӯш мебошад, ҳавлиёшам бетонпӯш мебошад ва кӯхонӣ дорад, подвал дорад. ҳуҷҷатош 100%. об ҳам дорад бародаро. мактаб, масҷид, магазин дар наздикияш ҳастай. хонаи замонавӣ бо ремонтҳои замонавӣ, нархаш 255 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. дӯстони азиз, марҳамат касони қадр ан бошад, 4 дар хона, 3 содиқ замин, дар номерҳои 46 36 занг мизанед. номерҳои ватсапаш, маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. мегузарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшии мо қарордор дар шаҳри Хуҷанд, болои терминал Оксфордш мегӯянд. хона дорои як дар хонаи 5 сотиқ замин. дӯстони азиз, дар наздикӣ аст, мисол усталбо ҳастанд, свед ҳаста баро. дар шаҳри Хуҷанд, болои терминал Оксфорд. нархша 95 000 сомон мегӯяд. марҳамат касоне ки қадр ан бошад, дар номерҳои 927 72 98 35 занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хона кофта истодашанд, марҳамат боз як хонаи арзонака барашон пешкаш мекунем.
хонаи фурӯши қардоат дар шаҳри Кӯлоб Шамсиддини Шоҳӣ нишмеган 3 дар хона 20 сотиқи замин, 2 хона, 1 калидор, 2 этажа ҳастай, ҳаммом, кухни, 1 хона, хулоса калидор ремонти замонавӣ дорад, бассейн, постоянни об ҳастай, оғили 2 этажа, 50 сотиқ замин барои кишт кардан ҳастай. Документош 100% Хатлонская област, Дашти Ҷун, деҳаи Рӯйкаш меган. нархша дӯстони азиз 100 000 сомон мегӯяд, ба курси имза 854 000 рубл мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, дар номерҳои 1108 занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбатии мо хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки қардоат дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Чораҳаш меган, 3 дар хонаи 17 сотиқи замин. нархи хонаро бардоро 200 000 сомон мегӯяд, ба курси имза 1 708 000 рубл мешавад. 17 сотиқ замин, заминаш хулоса калони хушрӯй, ремонтҳои замонавӣ, заминаш бардоро мақсад ки лубо чӣ бикорӣ дар беҳтарин ҳолат, заминаш хулоса ҷои хубай. нархаш 200 000 сомонӣ, ба курси имза 1 708 000 рубл. номерҳои телефонаш 935 34 02 29. занг бизед, марҳамат кунед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. шербачо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, подписата кунед. дар ин канали нави мо фақат хонаҳои фурӯширо пешкаштон мекунем, ҳама рӯза пешкаштон мекунем. шербачо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро бизанед, дастгири шумо пешраи мост. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстон, мегузарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дӯстони дастрочни фурӯхтан дар кӯҳ дар шаҳри Бохтар, маҳаллаи Дӯстӣ. дар хонаи 3 сотиқ замин, хона дар наздикии вокзали шаҳр Қардоат, маҳаллаи Дӯстӣ дар ҳисоби шаҳр дохил мешавад. хона аз 3 сотиқ иборат аст ва 2 дар хона, кухни, ванна, туалет, канализатсия ҳамааш ҳастай. ҳавлини хона пони сементкадагӣ ва чолиёби ангур дорад. светҳои хона намекушанд, об свет ҳамаш 24 соата ҳастай. айвокзал 5 минута раҳи пиёда, дар оянда сентрои шаҳр мешавад. марҳамат дӯстони азиз, нархша 240 000 сомон мегӯяд, ба курси имза 2 50 000 рубл мешавад. ба ҳамин рақамҳо дӯстон занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед.